ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. раҳмат ки бо мо ҳастен, канали моро дастгирӣ мекунен. ба ҳамаи шумо тамошои хуб хоҳонам. ассалому алайкум дӯстони азиз. ширкати атоми корейская косметика ҳама занону духтарони тоҷикро ба кор даъват мекунад. кор дар ин ширкат беҳад осон буда, дар 6 моҳ як бор харид кардан лозим ва балҳои шумо намесӯзад. муддате ки шумо кор накунед, балҳотон ҳам хел меистад. бо вақте ки кора оғоз кардед, ҳамун рақамҳо боло рафтан мегиранд. аз ваня дар ин ширкат намеғалтед ҳеҷ гоҳ, чунки ширкат ҳама тарафа ин корро барои болои хонашин фароҳам карда ва ҳамин ҳама ҷиҳатоша ба назар гирифтагия ки мумкин муддате шава кор карда натонед, мумкин муддате шава харид карда натонед. барои ҳамин беҳад кора осон кардагия. ширкат аллакай дар тамоми ҷаҳон бигем фаъолияти худша сар кардагия ва танҳо дар тоҷикистон ба наздикӣ кушода мешавад. вале занҳои тоҷик аллакай регистратсия шуда маошҳои калон калон гирифта истодаанд. шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. рақамҳои мо дар рӯи экран оиди кор дар ширкати атоми бинависем. мо ҳамаша хушуш мода мефаҳмонем. инчунин махсус ба занҳое ки дар аврупо, дар дигар давлатҳои хориҷа ҳастанд, шумо дар гуфтанием ки ин ширкат қатъи Германия, Польша, Австрия, ҳама Венгрия, любой давлати Аврупо саркор дорад, доставка дар ҳамаи Европа ҳастад. шумо низ метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. рақамҳои рӯи экранда бинависед. мо ҳамаша хушуш мода мефаҳмонем. اینا در دوشنبه مگزین اتمی بوده. اینا نگاه کنید با تمام قانون قاعده‌اش بود. در درون عدل نه، در بیرون عدل نه، کاتالوگش. апа ва хоҳарои азиз, шуморо имрӯз ситорабону ба компанияи атомӣ ба кор даъват мекунад. шитобед, имрӯз фурсат шудааст. шумо метавонед дар компанияи атомӣ регистратсия шуда маблағи хубро ба даст оред. дар ин компания ҳар рӯз харид намекунед. дар 6 моҳ як бор, дар 1 сол 2 бор. марҳамат духтарои хушрӯ, касоне ки кор карданиен, ба ситорабону нависен. ина рақамҳои ситорабону дар рӯи экран аст. ситорабону ба шумо корро бо тамоми нозукиҳояш мефаҳмонад, регистратсия мекунад ва то охир дастгиритон мекунад. аллакай дар тоҷикистон ҳам компанияи атомӣ кушода шудааст. духтарҳое ки дар тоҷикистонен, шумо ҳам метавонед регистратсия шавен ва кор кунед дар компанияи атомӣ. дер намонен, фурсати хубро аз даст надиҳед духтарако. мо интизори зангҳои шумо. даиҷа бошад дӯстони азиз, мо бо ҳамроҳи шумо имрӯз питса тайёр мекунем. питса ана барои питсаи мо чӣ дар кор аст? хай чизе доштум, ҳавая гирифтам. сир, сосиска, ана грибы ва помидор, кетчуп, майонез. ана мо хамирин намекунем, барое ки тайёр мекунем. мо ҳам хел мемонем дар духовка. намедонам духовкам да чӣ хел меояд. хай ози ҳаракат мекунем. 4 қошуқи калон сметана, 5 қошуқ майонез медозим дар дарунаш. ана баъд 9 қошуқ орд, ним қошуқча разрехитель ва камтарак намак. бо 2 дона тухм медозим. ина даиҷа боша. ман листи навм да гирифтам, ҳолира ягон бор корбаз кардаги нестам. листи духовкаи ман калони бадай, ана ба тунуки бад меояд гуфта, ина ҳами да гирифтам. чени ҳами хидмон мекунам да 4 кас. шавҳарам дада чай, ина ҳози оро доданша сар мекунем. ина даиҷа боша. кетчуп шаша кидам, камтарак сир мешапам ай болош. ина духтарои азиз, питсаи мо омода шид. ҳозир мемонем дар духовка то пухтанша нигоҳ карда меистем. ина даиҷа боша. питсаи мо ҳам тайёр шид. беҳад питсаи хушрӯ омадад. ҳозир мо мешинем, қатъи кӯдакон нӯши ҷон мекунем. бовар кунем, беҳад питсаи аҷоибай. ана ира ман якум бор рецептша интернет гирифтам, якум бор кардам. ҳамин мебинам интернет, ягон чира ҳаракат мекунам ки ёд бигирам. беҳад маъқул шид. маззашам ба маззаи.
اینا ببینین چقدر خوشرو اومدک. اینا مالویمکی عجایبات تنکک اینا به حد با مزه. ما در اشتیای تاهم کسانی که خورده است شما هم همچنین دوستان عزیز. این بچه من در اپاراتی چی اینا ببینین چی بریده اومده ده رو بریده یا بوزیچه کار رون گرفته. هیچ خیلی که بچه من ویزو چیه دو برای می بره. اینا ببینین چقدر کلونه. اینا برای تو ترکش آورده یا اما اما جون ملتیس بچه من. این زمستان روسیه با فکرم حالی تماشایی نداره. همه قبرش زده راه گشتن نمیشه. این وقت حوزی وطن ما انا بهاره اینجا باشه بهارش ننم خیلی همه اینجا برف خنک. پیش 10 minut دستانوفکا می رفتیم. حوزی اکن یا 20 minut دا میریم برای که راهگردی به حد قین. اینجا ما جریبنی آمدگیم دچه ماهی را همینجا میپزیم خونه بو میگیره افته همینجا پخته میرفتم خامشوربا را داختم که گاز بود شید گازی همه پریرودنی نداره اینجا. خامشوربا را کردم و ماهی را سپید نکردم. بیا محمد شوهرم با 5 کیلو دیگه گوشتم خرید هوای خونه برده استمکن نمیدونم را اگر تیز خواستم تاکسی زکاس کنم. تاکسی را زدم به حد قیمت های 50 روبل کسی گفتم میرم میرسم. من هم کمتر سختم ده خیلی چی شده برای من خیلی عذاب کشیده تا اصنافکای میریم. بله او دفعه گفته بودم که تمام دیگه نمیبیام همه چیزو ما جمع کرده رفتگی بودم. گفتم خیلی با شوهرم گاه میبیاید اوقاتی میگه تو دیگه های ایمام ازش دیگه میگه من اوقاتم رنگ اوقاتای تو نیسته. با دلم سوخ اومدم اوقاتش کردم. دینه خیلی پیوره کرده بودم آوردم انا امروز خامشورباش کردم. نصیب باشه پگه بگه با خونه میروه. دخترای خشرو این بالای گرنیتوری ماهی را بینید چه چرکای راستی انا وقتی کمتر مازم نبود دستم نرسیده بود وزی این هنمی سرستوی فابرلیک کتی من بالها را تازه کرده استم برای که اید اومده استه. تو اید ما باید همه گنرال میبرکوما کنم. این ابویو همه کندگی وزی من اوجا را خش رو کلی میکنم. انا بالو را خش رو تازه میکنم. پتالوکو کتی نیجو کتی انا این پردو را همه را کندم شوشتم. کرنیزارم همه را خش رو پاک کردم. وزی تیرزوشم کپیتالنی تازه میکنم. اینا بالوش چنگای خیلی با کار خونم سر شد. هیورم اومده است برای می خونه را خش رو کنم. کپیتالنی برکه کرده استم ای کوخنی سر کردم. اینا خدا با شکر بالوش پالنی تازه کده شدم. تازه شد نصیب باشه وزی روش کتی درونوش تازه میکنم. کارم تمام. وزی این را تازه میکنم نصیب باشه. بعد نصیب کدگی ماندگی درونوش های هم مجوشه. این دختری من در اوینه نغمه دارم. پرداش اوینوش میشون پرداش میکشم. اخیر همی اوینه ما کشوده نمیشید. دسته نو شنوندم. انا چیرزه ما هوی کردم. درون بیرون شد تازه شوشتم. و همین شکم باور کنید تلخه کفشیدم داشته بود کردن من. این هم مرش شیدم. وزی پردشم میچسبونم و نصیب باشه او برکش پگه. امروز به حد بفره شیدم. ساعت 4 بگه شده ای سحری در اومدگیم. یک کوخنی هولی نبر اومدم. برای همین رو بچینش قلنوشم میگیرم.
ага насиб боша ана уборка бо давом дора. Деҷа боша дӯстони азиз, баъди уборка бефара шидам. Бовар кунед ана пардора ҳамаро утюб кардам. Пардаҳои зала тайёр монда. Мази дадам кати ҳардумо мекашем, дадам мада ёрдам мекунам. ана деҷа боша ужини саросимак тайёр кардам. мо да иштиёи таом касоне ки хӯрда истанд, шумо дам ҳамчунин дӯстони азиз. мо ҳозир мешинем, ужинмонам мекунему, баъд насиб боша давоми пардакашира дадам кати сар мекунем. деҷа хостум камтара қуртов тайёр кунам дӯстони азиз. ин рӯзи дига шай ана кефири хай комнатни гирифтам, баъд 4-5 қошиқ сметана дохтам. рости чака мефурӯхтиян даҳмиҷа, магазин рафтам наёфтам. ана хай гуфтам кефирам мешава. уқа қуртобхӯр нестем, барои ҳамин рости ман ба фикрам ки уқа ай уҳдашам буромада наметонам. хай акун интернетҳоро мебинем, духтаро омода мекунанд. ай ҳамада қуртоби Робия Нурова маҳқулай беҳад қуртобои фасон мекунад хоҳари азиз. рӯз хоҳарам қуртов карда буд, суратша партофтак. ана дадам қуртова ёд карда, мега қуртов намекунӣ, леки қуртов мекунам ба қошиқ хӯрен, мега дасткати нахӯрен. рости як мо хеле опытои дасткати хӯрданам надорему, леки ҳамин қуртова мефурам дасткати бихӯрен. деҷа боша ман фатири варақӣ кардам дар духовка ма болош кор намекардай. барои ҳамин ана тавша пухтам, баъд рӯша гардондам. ҳамидам беҳад хушрӯ омадад. бовар кунед фатир аҷоибот омад. ҳозиро ман дер видео карда истам. рости ана уқа саломатӣ соз надорам, фақат ҳамин духтур медавам. документҳо кати бо ҳамин бачама мактаб торӣ карданам дар бораи ана барои ҳамин камтар видеоҳом дер буромада истанд. хоҳаро нависонда истанд ки чӣ ба дер видео мекунӣ. барои ҳамин хай камтар намедонам, саломатӣ муққасоз нест. хай худо ба шукр гаштемам бихел. ина деҷа боша қуртови манам тайёр шид. ҳозир мо мешинем, нӯши ҷон мекунем. мо да иштиёи таом касоне ки хӯрда истанд, шумо дам ҳамчунин дӯстони азиз. деҷа боша рафтем айвелбирис, чанд рӯзаи заказ гирифта оварда истам. ана ҷада ялвасинача барои ганҷина заказ кардам, барои хонапӯшиш. намедонам материалаш чӣ будад. уқа материалаш хушрӯ пахтагӣ набудай. ана рафтаи магазин гирам ухубай. дигар хеле пӯшок ба фикрам заказ намекунам. хеле лидаш созай. деҷа боша барои ганҷина, барои зодрӯзаш ина шамчаҳо гирифтам. худаш амира гуфтак заказ кун. хай заказ кардем. деҷа боша надувной матрас заказ кардам барои ҳеварма. имрӯз ҳевара мебиёям. ина деҷа ин таксариш ин таксариш будай. рости ман матрас гирифтанӣ набудам. хеле мада удоб не ки ира бинен чанд қа ҷо мегирада. меҳмон омад рафт, мисол мегирӣ бам хел ҷо мекунӣ. ӯ матраса бо ҷо кардан шабгӯя агала ҷо мегирам. ина ин насосаш барои дамкунӣ иш таксари ҳай. ин худи ана матрас ва иҷада бо як падарка барои холодильник магнита буда. оли хай мондагӣ покупкаҳо барои нинича монай. хай ура ҳамаша сумкама пур кунам, ба навор мекунам. ҳозир кам неинтерес намешава. иш боша аёдам буромадай. иш шарикай, шарикои рақами 9 духтари ман ки 9 сола мешава. ана шарик вибр карда кавая чӣ кардам. ярду ҳамсинкиша фарёд мекунад. тамом духтарчора ана ҳамаша не хеле шарик заказ кардам. баъд ина цифраи 9 тамом. ина деҷа боша ганҷинаву муҳаммад
ана матраси амакиша дам кадастан ҳардаш ози дам кунем яки таксариш май даҳак бидай ина таксариш май даҳак бидай ба фикрам нимиче да мешава агар не аммо сурат да калона ма ҳами суратша нигоҳ мекунам размерша не лекин хе материалаш хушроякай ина мо надувноя дам кадем ба зур кӯдакон натонистан худам ису усунша чӣ кардам насоса ӯй кардам якҷош маҳкам бидай ядамак да дам када мондум ҳамин хона да усто худам да ба умеди кӯдако ҳечи нашид ина акун ҳеварам даи то рафтанша хоб мекунад ина муҳаммадҷон мега ки яке амаким бурафт мега ман хоб мекунам даи гуфтам майли ина намиҷа ҷошай хоб мекунӣ муҳаммад иҷа ҷои муҳаммади мо будай номи амакишам муҳаммадай ҳамноми худат хар бе ҳар чизи хуб будай ина мисол як рӯз меҳмон биёя агар мисол мегирӣ дам мекунӣ ӯ қаҷо намегира як коробкаи май дак